зан бо тамоми овоз фарёд зада гуфт: ой мардум, маро аз дасти ин мард раҳо кунед. салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. дарахти макри зан 100 реша дорад. марде бо мақсади омӯзиши макрҳои занҳо ба сафар баромад. ӯ барои ин кор 33 соли умрашро сафар кард ва ҳардиёре ки мерафт бо бузургони он ҷо суҳбат намуда, фикру ақидаи онҳоро дар ин бора менавишт. замоне ки кораш ба анҷом расид, мард ба ватанаш баргаштанӣ шуд. дар роҳ ӯ ба деҳае расид. шахсе аз он деҳа он мардро ба хонааш бурд ва худ бо зарурате аз хона берун шуд. ин мард дари сандуқчаеро бикушод ва ҳамаи навиштаҷотҳои худро ҷойбаҷо карданӣ шуд. соҳибхоназан бисёр зани зебо буд. вай ҳамаи қоғазҳоро дида пурсид: ин қоғазҳо дар бораи чӣ ҳастанд? мард гуфт: дар ин қоғазҳо тамоми макрҳои занҳо сабт шудааст. зан гуфт: оё ҳамаи макрҳои занҳоро навиштӣ ва аз бар кардӣ? бале, ҷавоб дод мард. зан чун ин суханҳоро шунид, беқарор шуд ва ба макр даромаду мардро аз роҳ берун карданӣ шуд ва ин корро ҳам кард. ҳарду дар хона танҳо монданд. мард ҳамин ки ба вай наздик омад, зан бо тамоми овоз фарёд зада гуфт: ой мардум, маро аз дасти ин мард раҳо кунед. мард аз ин ҳолати нобаҳангом сахт тарсид ва аз ҳуш рафт. мардум давон ҳама вориди хона шуданд. зан ба мардум гуфт: шавҳари ман ҳар рӯз як бенаво ё мусофиреро ба хона меораду ба ман амр мекунад ки то омадани ман шиками меҳмонро сер намоям ва худ ба кор меравад. ин мусофир бениҳоят гушна будааст, худи ҳозир устухоне дар гулӯяш аз дунё гузашт. мардум ба ӯ об пошиданд. вай ба ҳуш омада чашмҳояшро боз кард. мардум ба ӯ гуфтанд: меҳмон, ҳеҷ кас луқмаи шуморо аз даҳонатон кашида намегирад. дар хӯрдан шитоб накунед. гуфта рафтанд. чун дар хона касе намонд, зан ба ӯ гуфт: оё ин макрро медонистӣ? оё чунин макр дар китобҳои ту навишта шудагӣ набуд? мард гуфт: ба худо қасам, ман дигар дар ин баҳр шитоб намекунам. ман фаҳмидам ки ҳеҷ яке аз офаридаҳои худо аз макр ба шумо баробар шуда наметавонистааст. он мард бархест ва ҳамаи навиштаҷотҳои худро оташ зад. мазмун аз синбодномаи муҳаммад заҳири самарқандӣ. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.